салом алейкум. Ман ҳуқуқшинос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам. Ассалому алейкум азиз дӯстлар. Ман Ширин Ибронова ҳуқуқшинос силар билан бугун муҳим масъаларо айтиб бераман. ҳаминро ба шумо гуфтаниям ки оиди гирифтани шаҳрвандӣ мавзӯи муҳимеро бо саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. гӯш кунед ва истифода баред. ҳаминро бояд шумо донед ки дар канали ман дар Ширин Ибронова видеоҳои пештараи ман оиди гражданства бениҳоят зиёд гуфтам, аммо имрӯз ба саволҳои баъзе шумо ҷавоб медиҳам. фаромӯш насозед ки қонуне ки таҳти рақами 134 24 апрел ба имзо расид аз тарафи президенти Русия 24 июли мана ҳамин моҳ яъне ки ба қувваи қонунӣ даромад. шумо фаромӯш насозед ҳамин қонунро истифода бурда нафароне ки шаҳрванди Русия шудан мехоҳед, тайёрӣ дида истодаед, аввал ба ФМС-и ҷои зист чикор кунед, занг занед, ному насаби шуморо нависанд, шуморо навбат монанд ва ба шумо гӯянд ки шумо фалон моҳ, рӯз, соат вориди фалон кабинет шуда ҳуҷҷат месупоред. аввал ҳамин корро кунед. дуюм чӣ кор кунед? дуюм ҳуҷҷатҳои худро баъд ҷамъоварӣ кунед. яъне ки ба шумо ҳаминро сода карда фаҳмонам ки паспорт, шаҳодатномаи таваллуд, шаҳодатномаи ЗАГС, ана ҳамин ҳуҷҷатҳои худро ба воситаи нотариус перевод кунед, печати нотариус бошад. ғайри ин ҳаминро гуфтаниам ки ҳамин масъалае ки источник доход гуфтем, яъне ки сарчашмаи даромад. нафароне ки асос барои гирифтани шаҳрвандӣ доранд, аз онҳо источник доход, сарчашмаи даромад пурсида намешавад. яъне справка пурсида намешавад ки шумо даромад доред ё не, кор мекунед ё не. кадом нафарон? нафароне ки зан ё шавҳаршон шаҳрванди Русия ҳастанд ё падару модари онҳо шаҳрванди Русия ҳастанд. аз онҳо пурсида намешавад. ва нафароне ки чунинҳоро надоранд, чунин асосҳоро надоранд, ҳатман справка маълумот аз ҷои кор пурсида мешавад ки чӣ қадар маош мегирад ё справка аз банк мебиёрад ки дар банк чӣ қадар пул дорад. ғайр ин ҳаминро фаромӯш насозед ки вақте ки ягон ҳамон зан ё шавҳари шумо шаҳрванди Русия бошад ё падару модари шумо дар ҳамон хона дар қайд бошед ва онҳо низ дар қайди доимӣ бошанд, виписка издамавои гуфтани ҳуҷҷатро мегиред. ин виписка издамавоиро дар МФЦ медиҳам ба ҳамон нафаре ки дар ҳамон хона истиқомат мекунад, қайди доимӣ дорад, метавонад ки рафта талаб кунад виписка издамавой. виписка издамавои книга ҳатман гирифта дар байни ҳуҷҷатотон монед. ғайри ин ба шумо гуфтаниам занҳое ки аз 60 сола боло, мардҳое ки аз 65 сола боло, аз онҳо сертификати забони русӣ талаб карда намешавад. ва нафароне ки баъди соли 91 мактаби миёна олиро хатм кардаанд, аз онҳо сертификати забони русӣ ҳатман талаб карда мешавад. бояд шумо сертификати забони русӣ дошта бошед. ин аз институти ба номи Пушкин, Ломоносов ва Руден гирифта мешавад. аз дигар ҷойҳо нагиред. аз ҳамин се ҷо шумо бояд яке аз онҳо сертификати забони русӣ дошта бошед. ғайри ин мешупоред боҷи давлатӣ госпошлина 3500 рубл. ҳамин 3500 рубл квитансия дар дастон бошад. нусхаи онро гиред ва оригиналро супоред. 4 сурат мешавад 3.5 бар 4.5. баъди ин заявление гуфтам, заявлениҳо нав шуданд. баъди 24 июл заявление барои ҳамин гирифтани шаҳрвандии Русия заявление нав шуд. 2 экземпляр заявление бояд шумо дошта бошед. агар ҳамон заявление худатон нависед, ман боварӣ дорам қабул карда намешавад, чунки мувофиқи қонун бояд қабул карда шавад. аммо зиёд нафарон ба ман савол додед ки мо худмон заявление навистем, савод дорем, принтер дорем, компютер дорем, скачат кардем, аммо 2-3 маротиба мун аризаи моро гардондан бо ҳар сабабҳо. хуб мешавад ҳамон заявление ки барои гражданин гирифтан тайёр мекунед, дар назди ҳамон ФМС нуқтаҳое ҳаст ки ариза менависанд. ба ҳамонҳо муроҷиат кунед. ҳамин 500-600 рубл мегиранд, аризаи шуморо бехато пурра нависта медиҳанд ва шумо як бор ҳуҷҷат месупоред, дуюмбора саргардон намешавед. ҳамаи ҳамин ҳуҷҷатҳоро тайёр кунед. фаромӯш накунед ки нафароне ки агар шавҳар ё зани шумо гражданин бошад, шумо РВП дошта бошед, вид на жительство намегиред, даррав гражданство мегиред. ҳуҷҷатҳои худро барои гражданин шудан супоред. ғайри ин ба дигарон расонед. чӣ саволе дошта бошед дар паёмакҳо сообщениҳо ба ман фиристонед. занг назанед, хоҳиш мекунам. зангҳоро қабул намекунам. шабу рӯз занг занед, ман қабул намекунам. беҳуда занг мезанед. вақти қимати худро нагиред, паёмак нависед. манам кор дорам, вақти имконият надорам ки ба ҳазорҳо нафар бо телефон гуфтугӯ кунам.
پیامک نویسید، حتما به همون پیامک شما رو وقت میوبم میخونم و برآمد کردن به شما جواب میدهم. به دیگران رسونید تا که دیگران نیز دانند. به کانال من ابونه شوید. از نویگری های نو به نو شما آگاه میشوید. سلامت باشید. Aziz o'zbek do'stlar, kim agar xohlasa mana Grajdansa Rossiya Federatsiya olish uchun hammalaring bilasizlarki, zakon 134 mana 24-iyul qonunda kirdi. O'shanga sizlarga aytib beramanki, kimda eri yo xotini Grajdan Rossiya bo'lsa, kimda RVPsi bo'lsa, RVPdan keyin вид на жительство topshirmaydi, сразу Grajdansaga ariza topshiradi. Undan keyin ota-onasi agar Grajdan Rossiya ham bo'lsa, u kishi ham shunday Grajdansaga ariza topshiradi. Hatman ariza topshirish uchun sizlarga aytib beraman, ariza yangi bo'lgan 24-iyuldan keyin eski arizalarni topshirmanglar. Faqat yangi ariza topshiringlar. Blanka yangi bo'lgan. Undan keyin sizlarga aytib beraman, o'zlaring bilasizlar, pasport, свидетельство о рождении, свидетельство о брак hammasi перевод bo'ladi. Через notarius перевод qilasizlar. Переводдан keyin mana surat 3,5-4,5 surat razmeri 3,5 ming госпошлина bo'ladi. Sertifikat ekzamen topshirganlarga sertifikat hatman bo'ladi. Kim agar 91-yildan keyin maktabni bitirgan bo'lsa, sertifikat ekzamen topshirgani hatman lozim bo'ladi. 91gacha agar topshirgan bo'lsa, maktabni tamom qilgan bo'lsa, sertifikat lozim bo'lmaydi. Xotinlar olmishdan o'tamon xotinlardan sertifikat talab qilmaydi, erkaklardan 65dan o'tamon tepasi sertifikat talab qilmaydi. Undan keyin kimda balasi bo'lsa, agar er yo xotini grajdanin bo'lsa, balasi bo'lsa, o'sha balasini hujjati свидетельство о рождении kopiya qilib, originali bilan topshirasizlar, kopiyani oladi, originalni ko'rib sizlarga qaytarib beradi. Hamma hujjatlarni kopiya qilasizlar, перевод qilasizlar, original hatman bo'lsin, originalni ko'rib kopiyalarni oladi ular, keyin originalni sizlarga beradi. Shundan keyin yana kim ota-onalaring, xotinlaring agar grajdanin bo'lsa, uyi bo'lsa, MFCdan vipiska из домовой kniga olasizlarki, shu uyda nech kishi yashaydi, kim grajdanin Rossiya. Ana unisi ham sizlarga lozim bo'ladi. Hammadan oldin birinchi FMSga telefon qilasizlar, navbat olasizlar, keyin dokumentlarni yig'ib o'sha kun oborib topshirasizlar. Salomat bo'linglar. Oldingi kanalimga videolar bor grajdansa olish uchun. Shu kanalim Shirin Ibronovada. Mana bu yangi savollarga mana yangi javob berdim. Boshqalarga ham podelitsiya qilinglar, aytinglar. Chunki ko'p kishilar hozir sargardon shu grajdansa topshirish uchun nima qilishlarini bilmaydilar. O'shalarga ko'p savollar beradilar. Menga telefon qilmanglar, meni imo, WhatsApp, Viber'im bor, Instagram bor. Marhamat, сообщение yozinglar. Nomerni yana yozaman. Сообщениеga faqat javob beraman. Kim qo'ng'iroq qilsa javob bermayman. O'sha uchun faqat сообщение yuboringlar. Salomat bo'linglar, aziz do'stlar. Dar amoni Xudovand boshid va ba shoma bori digar meguyam ki ba man zang nazanid, faqat payomak сообщение navisid, man ba savolhoy shoma hatman javob میدهم.